Салом, духтарои зебо, салом ба ҳама. Мана ҳозир паплин пора мекунем. Паплин куртаи прямой. Бари куртама дар рости гап, бари материал рости гап танги кард. Барои ҳамин аз кушодиш мегирем. Ана кушодиша 74 монда пора мекунам. Ай тарафе ки бо бориктараш мемона, айҷа эзору остин мебарорам. Аҳамиятен дар вақти пора кардан бо голошонам аҳамият додан дар кора. Бо сар калапо надӯзен, як тарафаш дига, як тарафаш дига. На гулои ман ҳамаш тарафи болоӣ мебиёяд. Ана акнун наминҷа айҷои расечка мондагитон медаронен. Як қад 3 метра гӯё ки аймобайн ду тақсим. Ҳамқа ки як тарафаш зиёдтар, як тарафаш камтар тақсим мекунен. Баъде ки тақсим кардем, мана ин милкишам бироре, барое ки мода дар кор нест, кашида меистод. Ҳам бо ман ина дар ҳисоб гирифтагиш набудам. Барои ин ин бекор буд. Ана акнун аз дарозии ҳамин қади гирифтагимон 130-125 тайёр шуда, ман 135 сантиметр монда, боқӣ мондаша ай лаби доманаш мебарорам. Ин будагишам ду тақсим мекунам. Ин қадай. Ана аз мондагии бориктаракаш эзору остин мебарорем. Лави лав ба лав мемонем, барое ки ду лаваш нигӣ надорам ку паплино. Барои ин айбайнтар, байнҷда айбайнаш остин мегирем. Остиниша 50 сантиметр тайёр шуда, ман 54, 55. Хай шумо расчёти дарзтона гирен да. Мақсад чиқир медӯзен ё ки борик медӯзен, расчётона гирен. Манам хел ду тарафа гирифтем, дарондем. Инам ду тақсим мекунам ҳозир. Ин барои остинай. Ин ҳозираш дар бари остин кушодай. Вақте ки ду қадам кушодай. Остина ки пора кардем, ай бараш зиёдтӣ мекунад, ин зиёдтиш дар бари эзор медурояд. Эзорам кушодак мешавад. Ҷои хиштакаш мана бинед, камтар все равно тангӣ мекунад. Бузбалатаракай ин тангиш мекунад. Баъд калтатарак омадагия, камакак бо ягон яваҷаб болои астарак мехӯрад. Ана акнун куртара пешакаша тайёр мекунем. Пешака якташаам хе мегирем аз қад, байнаша ёфта утюг мекунем. Ҷои даркориро намечад мекунем, маълум мекунем. Ана ай зиёдтиш, кушодиш 44, дурозиш 29. Ман флизелин часпондам. Даҳани гардана рости гап даҳним гирифтам. Ана аз инҷа то инҷа 15 сантиметр, аз кушодии сирдечкам 9 сантиметр. Даҳани курта 20 сантиметр тайёрш 19 мешавад. Баъд ина ранги гирдак не, камтар ростак мекашем. Ранги чоркунҷашакл мебиёяд, бигем мешавад. 6 сантиметри монда аптачкаро тайёр мекунем. Ман барои чи паҳн мондам, барои аверлок намезанам, лавша медӯзам. Камакак рости гап аверлокам безеб духтистай, барои ин қа такша лаб боша таҳ мекунам, медӯзам, строчка медавонам. Ана духтаро бинед, сирдечкаи хеле ростак омадагия. Чӣ хел мечаспонем? Ана акнун бинед, ҷои расечкамон байнаш чӣ хел ба утюг ёфтагӣ будем ку ана ҳамура тарафи хитонам хе монда. Аптачкарам байнша дар ҳамун ҷои утюг тоғрӣ мекунем байндаю. Болоро нигоҳ кунем ки ҳамаш якчем биёяд. Баъд ранги ман флизелин мечаспонам барои наҷнба, рости гап. На медӯзам ё ки булавка намезанаму, флизелин мечаспонам. Ана бо як вай дига ки барои кунҷоша хушрӯ ёвем ки ҳар тараф кунҷи як хел боша. Аввал кунҷакоша каше хитонда тоғрӣ кунен. Фақат кунҷакоро ман мекашам, тоғрӣ мекунем ки ҳар ду тарафаш як хел биёяд. Барои вақти сӯзан омадан дар ҳамин кунҷ бо ручка қати ҷош маълум боша хушрӯтар мешавад. Мақсад закрепка мемонам. Ҳар дафъа ки кунҷакҳоро духтам, ҳамин се кунҷа закрепка мемонам. Аз боло духтанам закрепка мемонам. Ин тараф хай риштам маълум нест, ина ман духтам аллакай. Ина аз тарафи пеш ман инҷа хеле закрепка мемонам. Ана ки дурунша мебарему, обработка мекунем.
обработка кардан хахтон медонем ки дарза тарафи қафо монда медузему кунҷоша мебирем ҳамаша тайёр мекунем. ман нигоҳ кунед духтаро бисёриҳо мегӯянд ки размераш мо гап намезанем. Ман бисёр вақт дар материалҳои оддӣ нишон метиҳам ҷа размер нест ҳамхи нишонтон метиҳим. Аи кирта заказ ки аст на размеруш қати гуфтумтона. Дила ки оддӣ ягон ҷои қиниш набуд. Ман лавоша гирифтам духтум баъд клейка қати клей кардам. вақти секунҷа мемонед бинед чихел кашидагӣ айрӯ кашидагӣ духтам чихел қинҷакҳо туғри омадагие. баъд бо метавонед анане хел тасмача монед. Ман рости гап хел тасмача мондум. Метавонед бо ягон хелига тур ё ягон хел муҳра ягон хел ороиштем. бо ягон савол бошад духтарои хушрӯ нависонен ба қадри имкон бошад ҷавоб мегардонам.